Тасаввуф ё аҳли тариқат будан гуноҳ аст? Яъне аҳли тариқат дар худмон, бародарон, ин суфиҳоро мегим. Оё мақсад дар ҳамин роҳро интихоб кардан гуноҳ аст? Не, гуноҳ нест. Чаро гуноҳ аст? Ягон гуноҳе надорад. Мақсад ҳамон аҳли тариқат будан, ин аҳли шариат будан ай. Зеро ки мо дар тариқат фақат инро эътибор медонем, ки ҳар чизе ки ба шариат мутобиқ ҳаст, аҳли тариқат ки ҳамонро дошта бошанд, мо албатта мегӯем ҳечи боке надорад. Лекин агар ҳамон аҳли тариқат кирдорҳову амалҳоеро дошта бошанд, ки агар ба муқобили ояту ҳадис беистад, дар ин ҷо мо сухана ё ӯ амала албатта рад мекунем. Вале бисёре аз ҳамин аҳли тариқати моро ҳам эродгирии мардумам аз ҳамине, ки онҳо аз аҳли тариқат буданшон суистифода мекунанд. Яъне суистифода накунем, бародарои азиз ва гиромӣ. Мурод аз ҳамин аҳли тариқат будан бин аҳли дунё нашуданай, хуш ба ҳолтон. Яъне ба дунё бояд дода набошем. Дигар тазкияи нафсай, пок кардани нафсай, хуш ба ҳолтон. Дигар ахлоқи ҳамидаай, хуш ба ҳолтон. Яъне мурод аз аҳли тариқат фақат тақво ҷустанай. Барои ҳамин шумо агар аз зумраи ҳамино бошен, хуш ба ҳолтон, ҳечи боке надорад. Аку баъзе мисол ҳамон хатоҳову иштибоҳое ки ҳамон муршидо мекунанд, ҳамон пиро мекунанд, бигем раҳбарошон мекунанд, аку и аз назди худшонай. Ин ба тасаввуфу ё ба суфиву ё ба аҳли тариқат ҳеҷ вобастагӣ надорад. Мешавад ки ҳамин нафарҳое ки аҳли тариқат нестанд, домлоҳанд ё мисол ғайри домлоҳанд, рӯзи дуроз гуноҳ мекунанд ку, ғайбат мекунанд ку, сухани дурӯғ мегӯянд ку ва дигар хиёнату бадбахтиҳо доранд ку. Барои ҳамин инам аз зумраи ҳамон онҳое ки муршидову калонҳое ки баъзе гапҳову баъзе кирдорҳое ки мекунанд мувофиқат намекунанд ба шариат, и ай назди худи онҳое. Мо ҳақ надорем ки дигар ҳамаи суфираву ҳамаи аҳли тасаввуфа маломат кунем, бигем ино мисол мушрикану инҳо мақсад суфиян гуфта ба калимаи суфӣ онҳоро маломат кунем. Мо ида ҳақ надорем, бародар азиз. Барои хизмати суфиҳо ҳам дар дин зиёд аст. Аз ин ҷиҳат дар умум не, ин роҳ роҳи хато нест, ин роҳ роҳи дуруст аст, ин роҳ роҳи беҳтарин аст. Агар аз ӯҳдаи ҳамон вазифаҳое ки дар ҳамин аҳли тариқат аст, агар мо баромада тонем, тамоми ҳамин паямбаромон, тамоми ҳамин асҳоби мо ҳама ҳамин буд. Моро фақат аз фиреби дунё ё аз дунё дода шудан манъ мекарданд ва ҳамчунон доим барои покии нафс моро далолат мекарданд. Агар и хел бигирӣ, аз паямбармон то асҳобаш ҳама аҳли тариқат буданд. Барои ҳамин аҳли тариқату аҳли шариат ҳамаш як чизай. Тариқат шариатай, шариат тариқатай. Вале боз мегӯм, баъзе суистифода бурдани ҳамун муршидҳову пирҳо и аз айби худи ҳамунҳо ҳаст. Ин ба тасаввуфу ба аҳли тариқат кор надорад. Инҷа дигар саволе омадааст, ки оё хуб оё гуфтан ана қабри падар ва модарро буса кардан дурустай? Ҳамин масъаларо бисёр аҳамият диҳем, бародарои азиз, зеро имрӯз дар Тоҷикистони мо ҳам ҳамин гирди қабрҳода тавоф мекунанд, қабрҳоро буса мекунанд, дастошонро дар болои қабр мемонанд, аз қабрҳо ёрдам талаб мекунанд, хоки ҳамвора меоранд, шифо гуфта менӯшанд. Бинед, рӯзҳои махсус, мумкин чоршанбе, ҷумъа рафта дар бехшон бо назди ҳамонода чорво зарб мекунанд. Оё ҳамино аз нигоҳи дин чӣ ҳукм доранд? Бародари азиз, хеле аҳамиятӣ. Ман дар дастам китоби Аҳсанулмақсуд фи тавҳиди лмаъбуд аз ҷаноби ҳазрати Мавлоно Абдулвоҳиди Саидзода. Ин кас худаш аҳли тариқате, бародаро. Ҳамин Абдулвоҳиди Саидзода худаш нақшбандия. Бинед, ҳамин ҳазрата Худованд хайрш диҳад. Ҳамин агар аҳли тариқатҳои мо, яъне ҳамон касоне ки имрӯз мардум даво байъат мекунанд, онҳо мақсад пиранд, яъне пирошонанд, онҳо мақсад муршиданд, агар мисли ҳамин Абдулвоҳиди Саидзода мешиданд, бовар кунед, ҳеҷ кас имрӯз шуморо дигар эрод намегирифт, ҳеҷ кас имрӯз шуморо дигар иқа бадбинию бадгӯӣ дар ҳаққи шумо карда наметонистанд. Вале бигем, я минусаи шумо ҳамине ки баъзе суханҳои беҳуҷҷату бедалел мегем, ё ин ки баъзе кирдорҳои дар муридотона, шогирдотона далолат мекунен, аз ҳамин ҷо шуморо эрод мегиранд. Анамин бигем, анамин халалу залале ки дар тасаввуф, дар аҳли тариқат ворид шудааст, ҳамин айлағжиши ҳамун калонҳо ҳастанд. Бародар азиз, ман ҳеҷ вақт, ба Худо қасам, бовар кунед, ман ҳамаи инҳода ҳурмат дорам. Ман ҳақ надорам ки инҳоро тавҳину эрод бигирам, зеро ман худам як бандаи гунаҳгорам. Лекин ҳамин донишу фаҳмишам, ё чизҳоеро ки меорам бар мо меган, ё чизеро ки ба чашм дидам, мегӯм ки ҳамин камбудӣ дар ҳамин пайдо шуда худи ҳамин калоноанд. Чхеле ки имрӯз моҳо худмон мегему амал надорем, мардум мисол моро дида вақте мегӯянд ё иқа номдорану илмдоранд, худошон амал намекунанд, ки сабаби бетавфиқӣ бисёре ай нафарҳо мо худмон шидагием. Дар ҳамин аҳли тариқатам сабаби ана ҳамин бадгӯии мардумам худи ҳамон муршидову ҳамон калонҳову раҳбаро шидагиянд, пиро шидагиянд, пирошон. Барои ҳамин Худо раҳмат кунад, суфиаллаёрам суфӣ буд. Ин чӣ хел олим, чӣ хел китобҳо аз ҳазратҳо боқӣ мондагие. Худаш мегӯяд: шайхи ҷоҳил гар парад ба само, хӯрад оташу равад ба дарё, гар ту инро каромот донӣ, зан талоқу номусулмонӣ. Мега агар бубинӣ ки як нафаре ки дар осмон мепарад, болои дарё дар раҳ мегардад, яки беилмай, илм надорад, на Қуръона мефаҳмад, на ҳадиса мефаҳмад, на масъаларо мефаҳмад, агар паридани ҳамира, болои дарё рафтани ҳамира ту бугӯи каромотай, ҳамин одам бузургай, мега ту зани талоқ мешава, мусалмон нестӣ. Барои мега аз одами бесавод ҳеҷ вақт муршид намебирояд. Яъне бесавод ба ҳамун дараҷаи муршидиву ба дараҷаи мақоми пир мегӯянд, ба ӯ мақом намерасад. Агар даъвои ҷоҳилонаш қатъи равад, тамоми ҳам муридову шогирдошам гумроҳ мекунанд. Инҳоро шайтон фиреб мекунад. Дарав ана ҳамин баъзе далолатҳо ҳам аз тарафи ҳамин калонҳо мешавад, ки мегӯянд бирен қабрҳоро тавоф кунен, бирен пеши қабри мисол фалони бузургвора. Дар ҳатто бачаҳо омадан мара гуфтанд, ки вақте рафтем пеши нафареро ном гирифтан, гуфтем ҳамин хел беморӣ дорем, гуфт ки шогирдоша гуфт бигирен ҳамин беморро, пеши қабри фалонӣ бирен. Мега пеши қабри фалонӣ да бурдем, дар ҳамун пеши қабр мега дуош хондем. Ҳайрон мешавӣ, бародари азиз, ин чӣ корай? Ё мега вақте ки ман пешаш медаромадум, мақсад бояд пеши ҳамунда и хел ростҳо бояд нарай, яъне миёнат бояд хам бирай, маблаға мисол ҳамун чанд пулӣ бошад дар пеш мемонӣ, бо ҳамхели мақсад ҳамун ҳолате ки мисли рукуда ҳастӣ, бо ҳамун хел пушт ба пушт, пушт ба пушт, пушт ба пушт мисол берун мебироӣ. Ана ҳамин, бародарои азиз, бин нафрати мардума пайдо кардан. Як нафар аз бигем Наздикои мо пеши ҳами як шайхе меравад, мега вақте ки ман вориди хона мешидам, мара гуфтанд ки ҳо миёнта баланд накун, маблағам ки додӣ бо ба ҳамун шакле ки будӣ ҳамун хел берун бибро. И бечораи кора кардагӣ не, барои ё душвор афтида. Мега бурдам ҳамин хел як 10 сомон дар пеш мондуму баъд дигар бисёр худма нороҳат ки искам, айҷон баланд шида, мегаву дигар пушма гардонам берун биромам. Мега овардам 10 сума дар берин дар дастум доду, гуфт ки мақсад ҳазрата хафа кардӣ. Ана ин корҳо, бародарои азиз, сабаби анамун майл пайдо накардани мардум ба ҳамин тариқат мешавад. Бин, ки дар ҳаминҷо гунаҳгорай? Ҳар одам худаш ҷудо кунад ки гунаҳгор кие. Барои ҳамин ҳар коре ки мешавад, бародарои азиз, ҳамонҳо вақте ки ҳамун мардум айрӯи ихлос вақте дар пеши поят меафтад, мехоҳад попшиҳота буса кунад ё мехоҳад ки мисол ҳамун ягон ҷомаи тура буса кунад, намоненшон, лозим нест. Охир шумо аз ҳаёти паямбар дидем ки нафаре дар пеши пои паямбар афтид, хост таъзимаш кунад, ҳазрат айҷош хезондаш, гуфт агар таъзим кардан ҷоиз мешид, ман занҳоро мегуфтам ки шавҳарҳошонро таъзим кунанд. Таъзим фақат назди Худо, ай гуфт, назди ҳеҷ кас дига иҷозат нест. Барои ҳамин дар ҳамин бобат бисёр эҳтиёт кунед. Худованд баракаттон диҳад ҳамун калонтарову ҳамун муршидоеро ки имрӯз мо дорем. Мо дар нисбати шумо бисёр эҳтиром дорем, лекин коре кунем ки ба сабаби баъзе саҳву хатоҳову лағжишову ё бигем ягон аз ҳисоби инсон, вақте ки ҳар кас идора кардани худашда бисёр мушкил мешавад. Вақте ду се салом мекунад, эҳтиром мекунад, даста буса мекунад, одам ай худ меравад. Анамо ҳолата бояд одам худша контрол кунад. Ҳамун тазкияи нафс барои ҳамунай. Анамин корҳое ки мисол омадааст, буса кардани қабру тавофи гирди хонаи қабру ҳамчунон мола забҳ кардану ё аз даруни қабр кӯмак талаб кардану ҳаминҳоро ҳамаша нисбат ба ҳамун бузургон метаҳанд ки мо мақсад аз ҳамун фалониё шунидем. Ҳаку биен китоба гӯш мекунем, чӣ мегӯям? Ин мардак худаш суфиай, худаш нақшбандиай. Мегӯяд қабрро тавоф кардан ҷоиз нест, чуноне ки қутби замон ҳазрати Мавлоно Рашид Аҳмади Гангӯҳӣ раҳматуллоҳи алайҳ дар Фатовои Рашидия овардааст. Ҳазрат айноми ин бузургвор овард ки дар Фатовои Рашидия мегӯяд ки тавоф кардани қабр ҷоиз нест. Мегӯяд тавофи ҳеҷ чизе ғайр аз Байтуллоҳ ҷоиз нест, яъне фақат тавоф хосаи хонаи Каъба аст, дигар ҳеҷ ҷой, на масҷид, на қабр, бибинед, на хона, на мисол ягон нафари зинда ҳам ки бошад, мегӯяд ҷоиз нест. Мулло Али Қорӣ раҳматуллоҳи алайҳ дар шарҳи маносик навиштааст, мегӯяд, яъне маносики ташт овардааст, маносики Мулло Али Қорӣ бо шарҳи Иршоду Сорӣ шоҳ Абдулазизи муҳаддиси Деҳлавӣ навиштааст. Чӣ гуфтааст? Гуфтааст тавоф накунед гирди заминҳои муқаддас, яъне қубур ва маконҳои мутабаррака, зеро ки тавоф намудан аз хосиятҳои Каъба, Каъбаи баландмартаба аст, яъне махсуси Каъба аст. Али Қорӣ мегӯяд пас тавоф кардан гирди қабри анбиё ва авлиё ноҷоиз аст ва он чӣ ҷуҳол мекунанд эътибор надорад, ва агарчи бо зоҳир машоих ва уламо ҳам ки бошад. Ҳатто мега агар шумо ғайри хонаи Каъба дар ҳеҷ нафаре, дар қабри ҳеҷ касе, мега тавоф накунед, агарчи мегӯяд ягон олими калон, шайхи калонам ки бинед вай тавоф кардестай, вай мегӯяд далели ҳуҷҷат шида наметавонад. Ина Мулло Али Қорӣ гуфтестай. Ҷаноби Имом Нававӣ, бародарои азиз, бин, ин кас шореҳи Саҳеҳи Муслимай. Чӣ мегаӣ? Ин мегӯяд, тавофи қабри пайғамбар ҳатто раво нест. Мегӯяд, ҳатто ҳамун ҷоеда ки пайғамбар гуронда шудааст, ҳамун ҷам гирди ҳамуро мегӯяд тавоф нодурустай. Пас вақте ки тавофи қабри пайғамбар раво набошад, тавофи қубури авлиё бо тариқи авло ҷоиз нест. Имом Нававӣ мегӯяд. Бародари азиз, анаку пас аз ин ривоятҳо маълум шуд, ки он чи нодонон анҷом медиҳанд аз қабили андохтани таноб дар гардан. Оли баъзе одамо дидем одат доранд барои тавба кардан, баъд дар гарданшон як банди гова медозану баъд пеши ҳамун мисол бузургвор мераванд, кадом бузургворе набошад, баъд дар гарданшон банд меандозану хоб бо мумкин як кас дига ай банд мекаша ё худаш ба ҳамун банд мерававу баъд пеши ҳамун бузургворда тавба мекунад. Бародарои азиз, тавба фақат назди Аллоҳ ай. Ана ҳамин корам ширкай, ҳамин корам хурофотай, ки ман пеши як нафаре ки дар хонаи қабрай бирам дар пеши вай тавба кунам, ки Худоё маро бубахш. Барои тавба кардан ҳамун хона ки нозанинат, болои ҷойнамозат, оби чашмат, зораку тавалло ку, Аллоҳ мебахшад. Шарт нест и хелхта хору залил кунӣ. Ва 7 бор давр задани гирди қабр, оҷиз намудан пеш аз он ва мурод хостан аз он, ин ҳама бидъат ва ширк ва ҳаром аст, соҳиби китоб мегӯяд. Дар савоиқи илоҳия аз алломаи Заъфаронӣ нақл кардааст. И ҳазрат аз ҳамон овардисай. Ниҳодани даст бар қабр ва мондани он, яъне бардоштани хок ба хотири шифои мариз ва дигар, ё буса додани қабр, агарчи мегӯяд қабри падару модарам бошад, мегӯяд инҳо ҷоиз нест ва нодурустанд. Анас ибни Молик, ки яке аз саҳобаи пайғамбар 10 сол дар хонаи пайғамбармон буд, мегӯяд шахсеро дид, ки дасти худро ба қабри пайғамбар гузошт. Яъне омад, ки дастош дар болои қабри пайғамбар, як нафара дид. Пас ӯро манъ кард ва гуфт: мо чунин чизеро дар аҳди Расулуллоҳ намедонистем. Яъне кори ту кардисай, мо иро дар аҳди пайғамбар надида будем, ин корро нака, гуфт бача. Ҳазрати Имом Молик, Имом Шофиӣ, Имом Аҳмад раҳимаҳумуллоҳ аз ин амал бо шиддат инкор мекунанд. Яъне ҳазратҳо манъ карданд, ки ин кора анҷом натиҳед. Ва ҳамчунон гуфтанд, дар болои қабрҳо ҳам мақсад ҳеҷ вақт иморат накунед, болои қабрда иморат накунед, ё дар болои қабр ҳарчи шохҳо мемонданд ё дигар мисол ягон аз ашёи дунё мемонанд, инҳоро накунед, гуфтанд, ноҷоиз аст ва нодуруст аст. Барои ҳамин бародарои азиз, мо қабристон бояд равем, ҳар рӯз бира қабристон, дар ҳаққи ҷамеи мурдаҳо ояти Қуръон бихон, дуо кун, Худоё мағфиратшон кунад. Лекин тавоф кардан, буса кардан, худта дар болои қабр партофтан, қабра оғӯш кардан, аз уҷа хок барои шифои мариз овардан, инҳо ҳама дар шариат манъ, ай бародар азиз. Ин иҷозат